ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатеҷе, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз 21 феврали соли 2025 рости гап навор кардем. навораи моро бо диққат тамошо кунед, адресаро бо диққат гӯш кунед. хонаҳое ки мо навор мекунем ҳамаш ба хотири шумо навор карда мешавад ва барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, мошин, хона, квартира, чӣ молу маҳсулоти фурӯш бошад, дар WhatsApp мо 99 WhatsApp мои прямо рӯй кунед. видеонавор ёки сураташа рӯй кунед. навори банда реклама карда фурӯш намегузорем. хоб, навор беҳтарин навор шид. 10 12 хона замино ҳам ҳастанд, квартирои фурӯшӣ ҳам ҳастанд ва якада хонаи назди ҳавлигӣ ҳам дар корай. хулас навортон мекунем, то охир гӯш кунед. адресҳои хонаҳоро дӯстон бо диққат гӯш кунед. вақте ки шумо ҳамроҳӣ мекунед, адресҳоша пурра када роҳӣ кунед ёки рафта худмо навораш мекунем. ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе ҳамин наворда якта лайк монед ва дар канал подписатсия кунед. наворама сар мекунем дӯстон. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мада хона ё замин дар кораи аз шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, Савхози Вахш, Ҷиликул, Қубодиён, шаҳри Туз, Қумсангир, Калхозобод. заминаш аз 8 сотиқ кам набоша мега. телефоношон 2134, ватсапшон 3894. ҳозир занг бизанед, боз ами шахсият қатӣ мақсад пайваст шед. кадомитон доренам хеле хонаҳои фурӯшӣ ки заминаш аз 8 сотиқ зиёд бошад, ҳами якка мехара, ҳам хеле эълон дар кор бошад, дар ватсап мо нависонед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи шаҳри нав, селбури 1, 6 хона, 4 сотиқ замин, 340 000 сомонӣ бе чизу чорааш савдо карда мешавад. маълумоти бештар дута ватсап, дута дастӣ, дута ватсап мондем. боз оиди хона маълумоти пурраша бигирем. мактаб, масҷид дора, об, свет дора. ҷои беҳтаринда мега хонамон қарор дорад. кадоме ки харидори серьёзӣ ҳастен, ина марама аз номи канали ютуби Хонатеҷе акара занг занед. боз камтар аз номи канали мо занг занед. худохоҳад бо ягон сум арзонтон мекунам. қисмати аслии кор як дона лайк. рости гап ҳаррӯза 70-80% меҳмоно тамошо мекунанд наворомона. бе лайк тамошо мекунанд. ҳамин лайкҳои шумо навораи моро дӯстон паҳн мекунанд иншоалло. квартираи фурӯшӣ дар Соколни этаж қарор дорад, дар шаҳри Душанбе. анаи квартира мебинед дӯстон азиз, дар ноҳияи Сино ҳай. ака Соколни этаж дар подвалаш квартира қарор дорад. нархаш арзон ки буд, эълонаш кардем ки ҳастаи нафаре ки мисол шароитошон сустаракай ва ҳамон хотир барои ҳамора навор мекунем кам-кам арзонокуша. об, свет ями квартира дӯстон доимӣ ҳастай, камбудӣ хулас надора. пушти бозори деҳқон. ватсапшона мондем, занг занед. дар наздикии хона мактаб ва ду бозор на дуртар аз 100 метр ҷойгир ҳастай. бинои 6 этажа, монтаж шкатур кардагӣ. хоб, маълумоти пурра занг занед. иҷозати таъмир мақсад зистан ҳастай. хоб, 159 000 сум. маълумоти бештар дӯстон занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликулда қарор дорад дӯстон азиз. ҳастаи нафаре ки аз Ҷиликул боша моро тамошо кеса боша. хоб, Савхози Москва нехтараш деҳаи Отинок. 5 хона 8 сотиқ замин ва соат дорад. анаи хонаам зуре дӯстон медонед. беҳтарин хона бо нархи дастрас. 5 хонаи дигар фундаментош рехтагӣ. гирди хона дӯстон забор, мақсад маҳкам кардагӣ таппа тайёракай. хоб, арзон мешавад. муомилаи созура ҳуҷҷато 100% ҳастай. инами хеле ҳолат ҳамин қадар кадагианша. маълумоти пурра рақамҳои дастӣ 1992 ёки ватсапшон 4443 аз номи канали ютуби Хонатеҷе. мақсад занг зада боз муомилаи хубам карда мешавад. карод дорад. хонаҳо зур. ина мақсад пушти хона саседо ҳама зиндагӣ доранд. ҷои беҳтаринай. оиди хона маълумоти пурра ватсап или дастӣ ҳозир занг занед. уқари қиматам мақсад нест дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Ганҷрез.
деҳаи уртабуз мегина. خب 2 سوتیخ زیادتر 218 سوتیخ زمین مساحت داره و 2 در خانه کردگی است دوستان عزیز. خب یک پدوال 140,000 سومون نرخی خانه. واتساپ 2 نمبر موندیان نزدیکیشتا. خب آب سویت داره میگه. مکتب هم اپتیکه هم او قدر دور نیستای. حجتای امی خانه مون میگن 100% کردگی معلومات بیشتر اوید خانه نزدی حولگی زنگ زنین 140,000 سامانی معامله سازم کرده میشد دوستان عزیز. کвартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. доми 4 этажа, дом дар шаҳри Бухтар, доми панелни 4 этажа, 4 этаж. хоб 2 ё 3 ҳуҷрага, инҷа 3 комната гуфтиянд, чунки 48 метри квадрати ин фикр мекунем ки 2 ҳуҷрага мешавад достони азиз. нархи квартира 360,000 сомонӣ. не ки таъмираш зурае, бад нест сон зиндагӣ карда метонен даромада. ватсапшон 34 ахири номери ватсапшонай. ломоносов доми 11 рӯбарӯи Садик бо савдо мешавад. мактаб масҷид наздикай, документу 100% ҳастай. хона бо ҳамаи шароитош, ремонтам дорад дӯстон. маълумоти пурра хоҳед агар ҳозир занг занен, боз аз соҳиби мулк дастрас бикунед дӯстон азиз. дар 4 этаж, 4 этажни дом. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Чимтепа. 4 сотих замин, 4 дар хона. нархи хона 600,000 сомонӣ. ватсапшона гузоштем, занг занен. анаи хеле хонаҳо дӯстон дар дохили шаҳр бениҳоят қиматай. ҳамин мегирен, даромада зиндагиро сар мекунен. 600,000 сомонӣ хонаи замонавӣ. боз темболи 4 сотих замини калон. агар гирен ҳамира 2 сотихиам мақсад 2 участкаам кунен, боз беҳтарин мешавад. мисол агар шароитотон сустар боша, 2 баротар мақсад. кухни баня даронашта, хона бо хишти пухта, бардоштагӣ масъалаи об свет доима ҳастай. ҳуҷҷатако 100% ҳастай. канечкаи машуткаи 54 мега. ана хона, мана хона дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар. рости ҳар як хонаи рӯй кардан. духонагаи 56 метри квадрата. нархи хона 480,000 сомонӣ. 4 этажа, 1 этажда қарор дорад. рақамҳои дастии ватсапшона занг занен. адресоша бо диққат гӯш кунен ака. об свет постоянӣ, ҳуҷҷато 100%, баня ва ҳоҷатхона ҷудо. хонаҳотона навор карда рӯй кунен. агар хоҳем ки ба зудӣ савдо шава, ҳамон нарх навотона дӯстон придумати сос кунен. мақсад рекламаи мо оддӣ нест дӯстон. ҳамин як нархи состар монен ва иншоалло савдо мешавад. як ҳақ ҳамсояро пурсоншен ки ҳамин хонаҳо ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ки нестай. баъд рӯй кунен, худо хоҳад ҷошта реклама карда фурӯшта мегузорем. об свет постоянӣ, ҳуҷҷато 100%, баня ва ҳоҷатхона ҷудо. мактаб наздикиша, масҷид, аптека, бозор, хулас ҳамаш наздикай. дар 1 этаж хонамон қарор дорад. ремонтҳо замонавӣ. маълумоти бештар занг занед. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар деҳаи Сарчашма 8 сотих замин дорад. нархша 40,000 сомонӣ мондан. ба хотире ки фарзандмон бемор мега, ба ҳам хотир чикор мекунем, савдош мекунем ки суммон дар кораи. рақамҳои дастӣ 442 ё ки ватсап 0048 занг занен. сертификат ва қарор дора, ов дора, наздикаи 50 метр мега. ай хона 50 метр мисол дурай чӣ меган ак ва 150 метр дуртар мега. главни насос шай. мактаб
баллиса интернет бозор ҳамаш наздикай участка ба номи дигар касай қарор ҳамроҳи сертификаташ ҳастай маълумоти пурра оиди замин занг занед. Не ки дӯстонам хаша мегӯм ки ҳамин шахсият да срочно сум дар курай мардами маҳаллаву тараф ҳама зиндагӣ дора занг занед масъя кунед аз уми канали мо занг занед худохоҳад боз муомилаи созам карда мешавад срочно пӯҷӣ مقصد برای سیم برای چی را برای بیتاموزی راسته 5 کماز دیگه چون 4 کماز دیگه سنگی کامونه اگر دوانه سه پون خونه همه چی هسته نستبیدش طوری سرش دست نستبید خیلی سبی اکانومش ها اونجا را کنده باش نه پیش خونه برای بیتونازی چی کردیم چند قیخو گابای بتونه میره پایین خونه نه مثلا یک کماز یا دولانه واردم یک کماز دیگه شست یک کماز میتی خمازه ماسکوز کرد نگیم نه 5 کماز 4 کماز دیگه سنگه 4 کماز سنگ کلان که زیادی بندگیه آیو سنگ کنه میرستای سه متر پشت خونه را میکنم هم چی میکنم میگیرم خواهیسه خونه میگیرم رو دیوارش میکنم خونه رو چی میکنم کرپیش فراشم کرپیش میریزم در این خونه نمیده باید خونه ده آو دارم بایدش خونه رو باش نگیرم چین اساسی او کنه بلوتاره اونجا فرخونه میکشم میگیرم بمجیرم میریزم کم از این نیم شاگرفتگیان دیگهش مقصد یک بیسته یک با فکرم خیلی یا عقیبش داده شخصه نمیدونم اگر روستنش یک میگرفتیم نیستن دو سه میکسه که ایسابی اکرانی زمین کامپلیت کردیم قدم مقصد اگر سیمین بلوک شانی بگیره این سیمین بلوک شانی میگیره پشت رستا کل میریزه چند قفل پاش میریزه قدم میگیره نه خونه همش کرده باموش سازه خویده این مصر مطر پیش خونده سوید پیش چیده بلان ایجا اینترنت هست نزدیکش اینترنت هست مکتب هست بامیسه هست بزرگ هست 500 متر روز مکتب بامیسه او چیش اینترنت شامش квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри бохтарай дӯстони азиз доми 16 этажа дуҳуҷрагаи 77 метри квадратӣ 450 000 сомон нархи квартира доми ёвар мега хона дар 12 шиёна хона бо тамоми шароитҳои зиндагӣ муҳайё карда шудагӣ даромада зиндагӣ карда мондай тамом касе ки мегира марамат наздикишда мактаби 6 ва литсеи 1 ҳастай бозори калон садик аптека
налог қарибай марҳамат кунед он конкретни харидоро занг занен бо аз номи канали мо хонатиҷа занг занен муомилаи созам карда мешава ҳуҷҷату документу нашуд масъалаш мега 100% кардагиай ремонтуи хона бад нестай шаҳри Бухтар 450,000 сомон дуҳуҷрагаи 77 метри квадратӣ нигоҳ кунед қариби 3 комнатни ай 450,000 ремонти замонавӣ дора неки нархшам нархи замонавӣ дӯстон азиз хулас маълумоти пурра оиди ами квартира ҳозир занг занен бигирен шава хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара деҳаи Шаршар ҷамоати Себистонда қарор дорад. хоб сеҳуҷрагаи 17 сотих замин масоҳата 120,000 сомон нархаш рақамҳои WhatsApp 15 15 ҳозир занг бизанед боз маълумоти пурраша аз соҳибмулк дастрас бикунем бача азиз лайкҳоро монен дӯстон ҳамин чанд қариб метонен ҳамин наворои моро тамошо кеса бошен моро кӯш кунен ҳамин якта лайки бепула бижиқен гарени хирсанд мешем чунки наворои мо мекунем ин наворо ҳамашон иншоалло соҳибмулко хоҳиш мекунанд ки хонаҳоона рекламада гузорен ино бояд иншоалло савдо карда шавад боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар деҳқонбозорай дуҳуҷрага 2 сотих замин масоҳатай нигоҳ кунед бисмилло гуфта аз ҳавлӣ медурем 680,000 сомон нархаш рақамҳои WhatsApp 2009 ахиршай дар наздикии хона мактаби 77 ва 91 ҳастай 4 тараф маҳкам обу светаш проблема надора документҳо 100% ҳастай бозору мағоза наздикай хона худаш дар назди бозорай аптекаҳо наздикай хоб ҳоҷатхона ва ҳамом якҷоя боз як склати дига дора ремонти хона замонавиай хулас конкретни харидории серьёзни аз номи канали мо занг бизанен маълумоти бештарша бигирен дӯстон азиз
номерҳои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. Лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз.